ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Домти Ҷен. Номи ман Шаҳром. имрӯз 29 майи соли 2022 1000 рубл бо қурби давлати 167 сомониву 50 дирам бо қурби интиқоли маблағи Спитамин бонк 170 сомонӣ, $100 бошад 1140 сомонӣ бо қурби давлатӣ. имрӯз пешкаши шумо 17та хонаҳои фурӯширо мекунем аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. нархи хона ҳамагӣ аз 85 000 сомонӣ сар мешавад ва дар имрӯзанавор мо пешкаши шумо мегардад. хонаҳои фурӯшӣ дар Сирк, Гулистон, 46 микрорайон, Зарафшон ва Корвони шаҳри Душанбе. хонаи фурӯшӣ дар Федератсияи Россия. хонаи фурӯшӣ бо ремонт бо нархи ҳамагӣ 150 000 сомонӣ. ду хонага бо ремонт дар шаҳри Душанбе бо нархи ҳамагӣ 255 000 сомонӣ ва ҳаври фурӯшӣ бо қариб 90 сотиқ замин ва бо нархи ҳамагӣ 250 000 сомонӣ ва дигар ҳавлӣ ва квартираҳои фурӯшӣ аз тамоми ҷумҳурии Тоҷикистон, лекин аз Душанбе бисёртар аст. барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед ва дар сафи подписчикои мо хуш шавед. дӯстони азиз, агар шумо хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед ё ин ки ҳамкорӣ кардан хоҳед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. агар хона гуфтеста бошед, дар комментария ҳамин видео нависед чӣ хали хона шумо дар коред. бисёри бад гап намезанем, рафтем. хонаи фурӯшии заминӣ дар ноҳияи Вуссе, деҳаи Умари Хайём. 4 сотиқ замин, фундамент рехтагӣ, фундаменти 3 дар хона, қатиш подвал дорад, забор дорад. нархаш ҳамагӣ 85 000 сомонӣ мебошад. дӯстони азиз, харидор бошад, боз гап мезанем, мегӯяд соҳибаш. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, рақамҳои Россия WhatsApp доранд, WhatsApp ва имо доранд. марҳамат, аз номи канали Домти Ҷен гап занед. хонаи бениҳоят арзон дар ноҳияи Вуссе. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, назди Циркда, Гулистон. дӯстони гиромӣ, дар сеюм ошёна ҷойгир аст. се хонага бо масоҳати 102 метри квадратӣ мебошад. дар бинои новостройка хона бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. худи бино аз 9 ошёна иборат мебошад. нархаш $77 000 сомонӣ ва рубл дар рӯи экран. боз хотиррасонӣ мекунем ки ҳамаи хариду фурӯш бо қурби давлатӣ, яъне бо қурби сомонӣ гузаронида мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Вахш, ҷамоати 20-солагӣ, деҳаи Зарҳес. номи пешинаш Ленинград. дар наздикии хона магазин, аптека, мактаб ва беморхона ҳаст. 4 дар хона кухнӣ, ҳаммом, оғилхона ҳаст. миёна таъмир дорад. даромада зиндагӣ карда мешавад. нархи хона 250 000 сомонӣ арзон карда мешавад. хона бо замин 30 сотиқ, яъне 30 сотиқ замин дорад. боз 6 сотиқи дигар замини корам ҳаст. дар даруни хона мебошад. об, свет ҳаст. об дар паси хона. барои маълумоти бештар ба рақамҳои соҳиби хона занг зада муроҷиат кунед. WhatsApp доранд. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Носири Хусрав, наздикии 44 чашма, деҳаи Орзу. 3 дар хона, ҳамаш 100% аст, ремонт кардагӣ. нархаш 150 000 сомонӣ бо савдо мешавад. кондитсионер дорад. марҳамат. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. рақамҳои Россия WhatsApp доранд. замини ҳавлӣ 12 сотиқ мебошад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, назди бозори Корвон, роҳи масҷид, пеши 10 дарвозаи Корвонда ҷойгир аст. аз ду тараф роҳи калон, доми 3 этажа, 40 метри квадратӣ мебошад. ду хонага. хона дар якум ошёнаш ҷойгир аст. бинои новостройка. бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. документош, об, свет 100% аст мегӯяд соҳибаш, ягон проблема нест. нархаш бошад 255 000 сомонӣ, боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. дар таги нархаш рақамҳое ки охирашон 8639 мебошанд. имо WhatsApp доранд.
хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор, ҷамоати Деҳқонарик, деҳаи Шургул. 18 ниҳол дорад, калон-калонан ангур ҳам ҳаст, хелчаи мурғ аловхона чакдон дорад. ҳамаш 100%, нархаш ҳамагӣ 100 000 сомонӣ бо чах-чах мекунем, мегӯяд соҳибаш. 7 сотиқ замин, 3 дар хона, калидор, кат, веранд, падвал, баняш, дарунуштай, як хонаш беремонд. рақамҳои соҳиби хона WhatsApp доранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб 1 километр аз ҳазрати Амриҷон поён мебошад. 3 дар хона, баня дар дарунаш, кухни, як веранди калон аст. 6 сотиқ замин, об свет ҳаст, фақат медорои зиндагӣ мекунӣ. нархаш 210 000 сомонӣ. алишам мешавад агар хона дар шаҳри Душанбе бошад ё ин ки дар шаҳри Кӯлоб квартира бошад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 69 мебошанд WhatsApp доранд. хонаи фурӯшӣ дар Федератсияи Россия. хонаи навсохта мебошад бо газоблок. иборат аз 5 сотиқ замини ИЖС прописка карда мешавад. 3 ҳуҷра, санузел, коридори калон ва кухня. дарвоза бо пулт кушода мешавад. ҷойгир аст дар шаҳри Москва, Подмосковье, Чеховский район. поёнтар аз ФМСи Сахарова, наздикии мактаб, садик ва магазин. ҳамсояҳо тоҷик, қазоқ, молдаван ва рус мебошанд ва хона алишам мешавад бо як ё ин ки духонага квартира дар шаҳри Душанбе болои пул дода шавад. дар хона об, свети 15 киловатта ҳаст, отопление плюс тёплый пол ва канализатсия аз калитса. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. нархаш бошад $95 000. рақамҳои Россия WhatsApp доранд. 100 метри квадратӣ мебошад. марҳамат дӯстони гиромӣ, соҳибаш хотиррасон мекунад ки алиш бо хона дар маркази шаҳри Душанбе навастройка бошад, то 5 этажа иваз мешавад. марҳамат дӯстони азиз, боз хотиррасон мекунем ки соҳиби ҳамин хона як ҳавлии фурӯшии дигаам доранд ки ҷойгир аст дар шаҳри Душанбе дар 65 микрорайон. ссилкаи ҳар дуи ҳамин хоная ма дар комментария мемонам. тамошобинони гиромӣ, метавонед ҳар дуи ҳамин хона навори алоҳидаша тамошо кунед. ҳам хонаи 65 микрорайона, ҳам хонае ки дар Федератсияи Россия ҷойгир аст. ҳар душ аз як соҳиби хона мебошанд. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар 46 микрорайон. тамошобинони гиромӣ, ин яке аз арзонтарин духонага дар ин минтақа мебошад. тамошобинони азиз, марҳамат гӯш кунед. духонага бо масоҳати 45 метри квадратӣ дар дуюмо шонаи бинои советӣ. хона таъмир дорад ва ҷойгир аст дар ноҳияи Фирдавсӣ дар 46 микрорайони шаҳри Душанбе. соҳибаш мегӯяд ки ин хона, яъне ҳамин дом пеш хобгоҳ буд, ҳозир хонаи ҳуҷҷатӣ шудагӣ. дом 4 этажа, хона дар дуи мошина ҷойгир аст, техпаспорт дорад, 45 метри квадратӣ, кондитсионер ҳаст, чиста и уютна мегӯяд соҳибаш. детская площадка ҳаст. нархаш бошад 300 000 сомонӣ. маълумоти бештара метавонед аз соҳиби хона дастрас кунед. марҳамат дӯстони азиз, яке аз арзонтарин духонага дар 46 микрорайон. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод. тамошобинони гиромӣ, якчанд вақт пеш ҳамин ҳавлия навори алоҳидаша дар канал бировардагием, лекин ҳозир бошад нархаш арзонтар шуд. пештара нархаш 270 000 сомонӣ буд, ҳозир 240 000 сомонӣ шудагиай. марҳамат дӯстони гиромӣ, срочно фурӯшиай. 11 сотиқ замин аз 11 сотиқ зиёд аст. 4 дар хона дорад, таъмир ҳаст, ҳуҷҷатҳои ҳавлӣ 100%, техпаспорт ҳаст. ҷойгир аст дар ноҳияи Файзобод, деҳаи Чуқурак. падвал ҳам дорад. нархаш бошад 240 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. рақамҳои Россия WhatsApp доранд. марҳамат дӯстони гиромӣ, ссилкаи навори ҳамин ҳавлия дар комментария мемонам. марҳамат дар омада тамошо кунед. дӯстони гиромӣ, боз хотиррасон мекунем ки нархаш арзонтар шуд. маълумоти бештара метавонед аз соҳиби хона дастрас кунед. фурсатро аз даст надиҳед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб. квартира аз шаҳри Кӯлоб бисёр хоҳиш карданд. марҳамат дӯстони гиромӣ,
духонага бо масоҳати 53 метри квадратӣ дар сеюмошунаи бинои советӣ. хона таъмир дорад ва ҷойгир аст дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Борбад, доми 21, квартираи 15 дар сеюмошуна. доми баланди хиштӣ мебошад. кондитсионер тӯҳфа ба соҳиби нави хона аз тарафи соҳиби хонаи пештара мешавад. дар наздикии беморхонаи вилоятӣ, таваллудхона, мактаб ва донишгоҳи технологиву садиқ ҷойгир аст. назди роҳ барои тамоми мошинҳо ба ҳамаи самти шаҳр рафта метавонед. марҳамат дӯстони азиз, нархаш бошад 215 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. як хонага бо масоҳати 36 метри квадратӣ дар дуюмошунаи бинои новостройка. хона таъмир дорад, таъмираш нав мебошад ва ҷойгир аст дар назди бозори Корвон, пушти 7-ум дарвозаи бозори Корвон, ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе. нархи хона бошад 180 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, пештара номаш Корхонтепа, 4 хонага хоҳиш кардан марҳамат. яке аз арзонтарин 4 хонага дар шаҳри Бохтар. 4 хонага бо масоҳати 63 метри квадратӣ дар чорумошунаи бинои советӣ. хона таъмир дорад, ремонташ нимкола мегӯяд соҳибаш. дар доми 5 этажаи советӣ ҷойгир аст. Хувайдуллоев 16 дар Зубной. нархаш бошад 330 000 сомонӣ, боз савдо мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар. як хонага бо масоҳати 38 метри квадратӣ дар сеюмошунаи бинои советӣ. хона таъмир дорад ва ҷойгир аст дар кӯчаи Садриддин Айнӣ, бинои 98, ҳуҷраи 5. квартира дар маркази шаҳр мебошад, мегӯяд соҳибаш. дар гирду ванаи хона якчанд мағозаҳои 24 соата ҳаст. дорухонаҳои 24 соата, қаҳвахонаву шириниҳо, поликлиникаи шаҳрӣ, зубной, донишгоҳ, коллеҷи тиббӣ, мактаб, садиқ ва ғайра. бисёретон медонед ин ҷойҳоро, мегӯяд соҳибаш. хона ремонти оддӣ дорад, даромада зиндаги карда мешавад. кухнишам комната кардагиай, ду балконча ҳам дорад. дар расмҳо ҳамаш маълумай, метавонӣ хонара ба иҷора биспорӣ. иҷа бисёртар донишҷӯён ва СНГшнико меистанд, мегӯяд соҳибаш. ҳамаи ҳуҷҷатҳои хона қоидавӣ мебошад. ҳатто соли 2022 ҳам супоридагӣ. харидори аниқ бошед, занг занед ё дар WhatsApp нависед, мегӯяд соҳибаш. нархаш 210 000 сомонӣ, боз савдо мешавад. ва тамошобинони гиромӣ, хотиррасон мекунем ки аз шаҳри Бухтар дута квартираи фурӯшия ба набор гирифтагием. рӯзҳои наздик, ягон тақрибан муддати 1-2 рӯзда иншоаллоҳ набори алоҳидашон меборад. ҳатман дар омада дастгирӣ кунед. чӣ қадар аз тарафи шумо дастгирӣ шавад, ҳамон қадар мо кӯшиш мекунем ки зиёдтар наборҳои алоҳидая аз ҳар як минтақаҳо пешниҳодтон кунем. лекин тамошобинони гиромӣ, ҳамин гуна наборҳоямонро, яъне наборҳои хонаҳои фурӯшии арзонро ҳатман дастгирӣ кунед. чӣ қадар ки аз тарафи шумо дастгирӣ мешавад, ҳамон қадар ба мо мотиватсия мешавад ки зиёдтар кӯшиш кунем, зиёдтар кор кунем, зиёдтар вақт сарф кунем, то ки набор зиёдтар барояду наборҳо хубтар шаванд. пешакӣ мегӯям ба шумо раҳмати калон. мо боша набормона давом метем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. 3 хонага бо масоҳати 53 метри квадратӣ барои 3 хонага ин масоҳат бениҳоят кам аст. дар шашумошунаи бинои новостройка. хона беремонт аст, коробка, ҷойгир аст дар ноҳияи синои шаҳри Душанбе дар маҳаллаи Зарафшон. айни замон чӣ хеле ки мебинен бино тайёр нест, бояд як каме корҳои сохтмониш мондагиай. ҷойгир аст дар маҳаллаи Зарафшон. хая Зарафшон худто медонен ҷойи хуб аст, ҳама чизои даркорӣ дар наздикиш, рӯпаруни назди бозорчаи Зарафшонда ҷойгир аст. нархаш бошад 300 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. ду хонага бо масоҳати 53 метри квадратӣ дар шашумошунаи бинои новостройка. хона беремонт аст, коробка ҷойгир мебошад дар 18-ум микрорайони шаҳри Хуҷанд. туннел мактаби Файз дар наздикиш аст. сохтмони нав фурӯхта мешавад. дом аз ғишти пухта сохта шудааст. дар наздикиаш мактаб, боғча, магазин аст. нархаш бошад 260 000 сомонӣ. боз соҳибаш хотиррасон мекунад ки бино лифт дорад ва худи бино
тайёр аст барои супорида. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд як хонага бо масоҳати 44 метри квадратӣ шумо инро метавонед ба 2 хонагам табдил диҳед дар якум ошёнаи бинои новостройка. худи бино бояд аз 9 ошёна иборат шавад. чихеле ки мебинед бино тайёр нест. ҷойгир аз дар пеши магазини Анис якхонагӣ назди боз азеси яъне заправкаи Газпром 34 микрорайони шаҳри Хуҷанд. Нархаш 180 000 сомонӣ ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. имрӯза навормон як каме дарозтар шуд. раҳмати калон ки моро то охир тамошо карден. ҳатман фикрҳои худатонро оиди ҳамин навор нависен. аз ягон ҷои шаҳри Душанбе ёки дигар минтақаҳо хона дар кор бошад дар комментария нависен. кӯшиш мекунем то ҳадди имкон хонаҳоро ба шумо пешниҳод кунем. то боздид барори кор худо нигаҳбон. ҳатман ба каналмон обуна шавед ва кӯшиш кунед дӯстони гиромӣ ки дигар ёру бародаротонам ба канали мо обуна шаванд то ки сафи подписчикомон зиёдтар шавад. то боздид. раҳмати калон. худо нигаҳбон.